Катангенс. Приехала из Таджикистана. С вами первый раз, да? Да. А что беспокойство? У меня желудок, полиартрит 15 лет уже. И Да? спондилоартроз. И артроз коленных суставов. И Сейчас всё, боль вот есть? форма. Да. Бисмилля. Бисмилля. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Бародарои аҳли ислом, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Созен хубен, тинҷен. Видеоро диден алҳол дар бораи чӣ масъалада уже аллакай шумо инро дар инстаграмам дар любой ҷо ба фикрам дидагиен. Ин одам мисол аз Узбекистона як мардай, як бигем ҷинай, бигем шайтонаям бигем мешава, хато намекунем. бисёри занҳо аз Қирғизистон, аз хиди Узбекистон, худши дар Узбекистон айда. Ай Тоҷикистон мисол занҳо ҳами мехезан пеши ҳами меян мисол и как будто личенишон мекуна. Зонуошон, миёношон дар мекада, и пеши меомадян ё я мехабида хел мекада. Как ты? Нормально? Всё? Откуда? Бая бона кумпуна мехапа фамиди? А? Ну чё тебе? Как тебе? Нормально стал? И бо мега ҳо. Субҳаналлоҳ, и одам кофираям бигемам мешава, бародари азиз. Бу чӣ ба? И якмаш нигоҳ када дар куҷо шумо дидагиен дар ислом омадагие ки пеш мисол ҳами дӯстои худо мисол ва ё ягон мисол зане ки маҳрами худаш неста, ҳами хеле бихапа личени куна. Дар куҷо омадагие чиз? Ҳолон ки мисол Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мега занҳоро мисол баъд дастошон маҳкам, пешои бар маҳкам бошанд, рӯймол дошта бошанд, мега ин чизо бояд натова. Ай бо марда ки бегона қабида нозику усу беста. Ай мере прямо и занои тоҷико мисол ман намедонам мардо шуошон ё фарзандошон дар куҷоян чиро нигоҳ мекунанд. Ман ҳайронам. И як ҷодугара ин мард. Дурӯғ мегатона. Ҳами занҳо бисёр зудбоваранд дар мода. Бисёр зудбоваранд. Дарро мебинанд, ана медаван пеш меоянд. Нагре не, субҳаналлоҳ. Бовар ку барои нами рафтантон пеши нами ихлос кардантон шумоам аз дин хориҷ мешавед. Инро фаромӯш накунед. И як бадбахтай, и як палидай. И дурӯғ мега. И ҷодугарай, бовараш накунед. Субҳаналлоҳ. Нахоҳ ку пеш бурая биқапатам хе. Всё Аллаҳ даёд мега, это ния мега, бо ин хеле гапо мега, бисмиллаҳ бо мега, бо таняи бадани зана меқапад. Бисёр як кори куфр айда ин кори ӯ. Вале дар ҳама ҷо паҳн шидаги, ҳама вайш газа. Хоҳиш ҳам мақомоти Ӯзбекистон ки хеле дар хумон боша Тоҷикистон, алҳамдулиллоҳ сразу мебаранд, як дуош метан дар ҳамун чӣ? Адел мефаҳма. Ҳамиди хелеро дар Тоҷикистон хумон хушур нигоҳ мекунанд, хеле масъалаша. Не ки дар Ӯзбекистон ки алҳол дар Ӯзбекистон ай. Барои ҳамин хоҳиш аз мақомоти Ӯзбекистон гӯям хеле инам хеле ҷодугарора бигиранд, барои чорашона бинанд. Бигиранд баранд мисол маҳкамшон кунанд. Чида кунанд мисоли хеле одам хеле ҷодугар мисол ҳамаро гумроҳ кардаян ё. Ҳама занон рафтиян пеш хонаи ҳамон қатора истодиян, ай ким ки ҷо омадиян танои ҳаморо қапидаву як каба личени мекарда. И ҳама дурӯға, як кофир одамай палиди бедбахти бенангай. Поделиться к ним салимада барвай. Поделиться к ним, бародари азиз. Тамом Аллоҳ нигаҳбонтон бошед. Мо намекунем ҳар ки ҷо давидеси мардум мо сиёнка дорем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.